ассалому алайкум бинандагони азиз, нашри навбати барномаи тилоотии навидро мустақиман аз телевизиони Сафина манзуратон мегардонем. Дар студия Тоҳир Маҳмудзода. тавре хабар дода будем, аз рӯзи 1 октябр тибқи фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар мамлакат даъвати тирамоҳии ҷавонони синни хизматӣ ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурӣ оғоз гардид. Мисли солҳои қаблӣ, аллакай дар рӯзҳои аввали оғози мавсим як қатор шаҳру ноҳияҳо аз иҷрои нақшаи даъват мужда расониданд. Имсол низ дар вилояти Суғ гурӯҳи аввали ҷавонони навдаъватшуда аз маркази вилоят дар фазои тантанавӣ ба хизмати модар ватан фиристода шуданд. чорабинӣ бахшида ба маросими гусели даъватшавандагони шаҳру навоҳии вилояти Суғд ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон дар амфитеатри қасри арбоби ноҳиб Оғоҷон Ғафуров хубу хотирмон доир гардид. ҷавонони далеру шуҷоъ аз 18 шаҳру ноҳияҳои вилоят бо хоҳиши худ ба комиссарияти ҳарбӣ ҳозир шуда бо мақсади аዶ намудани қарзи фарзандии хеш ариза додаву имрӯз азми сафар доранд. ман иномзод Муҳаммад Илҳом даъватшаванда аз шаҳри Исфара мебошам. ман соли равон донишгоҳи Славениро бо сари баланд хат намудам. ман бо вуҷуди як офисерӣ дар оила буданам хостам ба хизмати модар ватан равам. мо мехоҳем ҷавонони имрӯз хизмати модар ватанро ба ҷо орем, марзи бӯми ватанро ҳимоя намоем. дар чорабинӣ бахшида ба гусели наваскарон ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон, роҳбарияти вилоят ва комиссарияти ҳарбӣ, волидайни даъватшавандагон, масъулини мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояту ноҳияҳо, фаъолону собиқадорони меҳнат, омӯзгорону муҳассилини муассисаҳои таҳсилоти миёнии умумӣ, донишҷӯён ва сокинони вилоят ширкат варзиданд. зимни суханронӣ раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода қайд намуд, ки ҷавонон нерӯи пешбарандии ҷомеа ва сипари боэътимоди давлату миллат буда хизмат дар сафи артиши миллӣ барои ҳар як ҷавони ватандору меҳанпараст ифтихор аст. ман ҳомидзода асҳобиддин Камол аз ноҳияи Айнӣ имрӯз ман тасмим гирифтам, ки барои адои хизмати модар ватан ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон дохил шуда ба халқу ватани худ мардонавор хизмат намоям. чехеле ки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мегӯянд, ҷавонон ояндаи миллатанд. мо ҷавонон кӯшиш ба харҷ медиҳем, ки сазовори ин гуфтаҳо бошем ва ояндаи миллатро на ба сухан, балки бо амали хеш дурахшон бигардонем. дар рӯзи аввалини гусели наваскарон ҷавонони соли таваллуди 1994-2003 бо амри дил ва ҳисси баланди ватандорӣ имрӯз барои адо намудани қарзи фарзандии хеш қадамҳои аввалини худро ба сафи қувваҳои мусаллаҳи кишвар ниҳода истоданд. имрӯз рӯзи хеле хурсандиовар аст, зеро ман фарзанди азизи худ Шоҳин Насимӣ, ки ӯ худ хатм кардаи донишгоҳи давлати Хуҷанд бахши омодагӣ дифоъ ва тарбияти ҷисмонӣ мебошад, ихтиёран ба сафи хизмати ҳарбӣ рафта истодааст. ман дар қатори ҷумла даъватшудагон ва ихтиёриён ба онҳо роҳи сафед талаб мекунам. албатта дар ин шароит, дар вазъи ҳозира онҳоро бояд ҳушёрии сиёсиро аз даст надиҳанд. онҳо ҳамеша дар ҳифзи ҳимояи ватан бошанд, ватанро дӯст дорад, зеро ки ватанро дӯст доштан аз имон аст. касе ки имон дорад, ватан дорад ва бинобар ман бовар дорам, ки фарзанди ман ана ҳамин шараф чизи таҷовуз нопазир аст. ҳар он кас ки шараф дорад кабир аст. ана ҳамин ному нек шарафи баланди ватану ватандорӣ муносиб шуда хизмат карда меояд. дар интиҳо барномаи пурмуҳтаво ва рангини аҳли фарҳанги вилоят ба чорабини шукӯҳи тоза зам намуд. дар шаҳри Турсунзода ва ноҳияи шаҳри Нав низ маросими гусели нахустин гурӯҳи навдаъватшудагон ба сафи қувваҳои мусаллаҳ бо шукӯҳу шаҳомати хоса ҷараён гирифт. тибқи иттилои масъулини комиссариятҳои ҳарбӣ, қисми бештари ин ҷавонон барои анҷом додани хизмати модар ватан бо ихтиёри худ ба онҳо муроҷиат карданд. чорабинии тантанавӣ барои гусели ҷавонон ба хизмати ҳарбӣ дар комиссарияти ҳарбии шаҳри Турсунзода баргузор гардид. дар рӯзи аввали даъвати тирамоҳии наваскарон
дар ин ҷо ҷавонони бонангу номуси минтақа бо хоҳиши худ ҳозир гаштанд. намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Турсунзода, мақомоти ҳифзи ҳуқуқ, комиссарияти ҳарбӣ, собиқадорони ҷангу меҳнат ва волидайни даъватшудагон дар ҷамомати тантанавӣ иштирок ва суханронӣ намуданд. қайд гардид ки имрӯз қувваҳои мусаллаҳи мамлакат хеле ташаккул ёфта аз ҷиҳати таъминоти моддию техникӣ, қудрату маҳорати ҳарбӣ ва интизоми ҳайати шахсӣ нисбат ба солҳои пешин фарқияти зиёде дорад. артиши мо имрӯз истиқлолият ва тамоми ҳастии тоҷикистони азизамонро сарбаландона ҳифз менамояд ва барои ҳар як ҷавонмард боиси ифтихор аст ки ҳамчун сарбоз дар сафи артиш қарзи шаҳрвандию ҷавонмардии худро адо намояд. хизмат кардан ба ватан аслан хизмат кардан ба падару модар ва бародару хоҳарон аст. зеро ватан ва миллат ду рукни муқаддасест ки бидуни онҳо ҳеҷ фард сари баланду ифтихори инсонӣ дошта наметавонад. бояд гуфт ки имрӯзҳо садҳо нафар фарзандони бонангу номуси шаҳри Турсунзода дар ҷузу томҳои қувваҳои мусаллаҳ адои хизмати модар ватан менамоянд. дар қисмати фарҳангии чорабинӣ, варзишгарон ва хонандагони муассисаҳои таълимии шаҳри Турсунзода барномаҳои рангинро пешниҳоди меҳмонону даъватшудагон намуданд. ҳунармандони хонаи фарҳанги шаҳри Турсунзода низ барномаи консертиро барои гусели навазкарон намоиш доданд. аз ҷониби ҷавонони шуҷои ватан дар ноҳияи шаҳри нав роҳпаймоӣ доир гардид. роҳпаймоии мазкур бори дигар собит сохт ки сокинони минтақа ба рушду инкишофи тоҷикистони соҳиби истиқлоламон боварӣ доранд ва дар ин самт бо нерӯи созандаи худ дар пешбурди ҷомеаи муосири тоҷик сам гузошта истодаанд. бояд гуфт ки ҷавонон дар ин ҳамоиш бо шиору овезаҳо ки инъикосгари ватандӯстӣ, арҷгузорӣ ба сулҳу суботи кишвари азизамон, ҷонибдории онҳо ба сиёсати ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва дастгирии ҳамаҷонибаи сарвари давлат, асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ширкат варзиданд. баъдан дар толори мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи шаҳри нав бахшида ба даъвати тирамоҳии ҷавонон чорабинии тантанавӣ доир гардид. дар чорабинии мазкур роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ, ҷамоату деҳот, комиссари ҳарбӣ, падару модарон ва собиқадорони ҷангу меҳнат ба сухан баромада қайд намуданд ки мутобиқи талаботи моддаи 43 Сарқонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон, ҳифзи ватан қарзи муқаддаси ҳар як шаҳрванди Ҷумҳурии Тоҷикистон аст. фаромӯш набояд кард ки Ҷумҳурии Тоҷикистон баъди ба даст овардани истиқлолияти давлатӣ соҳиби артиши миллии худ гардида, иқтидори мудофиавии он сол то сол густариш меёбад. ҳоло дар сафи қувваҳои мусаллаҳи Ҷумҳурии Тоҷикистон ҷавонони ба ору номуси ватан, афсарону сарбозон донишу маҳорати худро баҳри ҳимояи манфиатҳои давлат ва амнияти кишвар сайқал медиҳанд. ҳамчунин қайд карда шуд ки хизмати ҷавонмардон ба қувваҳои мусаллаҳи Ҷумҳурии Тоҷикистон оромиву осоиштагии ватанро ҳифз намудан ин қарзи ҳар як шахси ба ору номус мебошад. имрӯз зиёда аз 100 нафар ҷавонон бо хоҳиши худшон ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон сафоатбар мешаванд. зиёда аз 50 нафар ҷавононро аз тарафи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи шаҳри нав бо шаҳодатномаи ронандагӣ дараҷаи S1 тақдим намуданд. имрӯз мо нақшае ки аз тарафи вазорати мудофиаи ҷумҳурии Тоҷикистон ба мо додааст бо сифат бо сарбаландона иҷро менамоем. дар охири чорабинӣ баҳри болидахотири ҳозирин аз тарафи кормандони шӯъбаи фарҳанги ноҳияи шаҳри нав як барномаи консертӣ пешкаши навазкарон гардид. ҳамин гуна сафи ихтиёриён барои шомил шудан ба сафи қувваҳои мусаллаҳ дар ноҳияи Носири Хусравӣ вилояти Хатлон низ дар давлати тирамоҳӣ бештар будааст. ҳамкорони мо иттилоъ медиҳанд ки ин натиҷаи корҳои дурусти тарғиботиву ташвиқотӣ ва бо ин васила баланд гардонидани ҳисси ватандӯстиву ҳуввияти миллии ҷавонон мебошад. гурӯҳе аз ҷавонони ватандӯсту меҳанпарасти ноҳияи Носири Хусрав дар рӯзи аввали даъвати навазкарон барои адои хизмати модар ватан ба комиссарияти ҳарбии ноҳия ҳозир шуда ихтиёран аризаи пайвастан ба сафи қувваҳои мусаллаҳи Ҷумҳурии Тоҷикистонро ба масъулин пешниҳод намуданд. чунин ба назар мерасад ки таи солҳои охир корҳои фаҳмондадиҳии кормандони комиссарияти ҳарбии ноҳия натиҷа додааст, зеро сол то сол пайвастани ҷавонон ба таври ихтиёрӣ ба сафи артиши миллӣ дар ноҳия меафзояд. сари кишварамон рӯзи
сафарбар намудан ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳури Тоҷикистон мебошад. ҷавонони синни соли даъватии ноҳияи Носири Хисрав сарбаландона ба комиссарияти ҳарбӣ ворид шуда нақшаи даъвате ки ба мо вобаста шудааст бо сифати хуб, бо сифати баланд иҷро гардид. Ман 4 сол хонда ва ин кафедра хонда баъди хатм карда хизмат рафтаистам. Барои ҳамин мегӯям ки ҳама хизмат бирава. дар маросими сафарбаркунии ҷавонон ба сафи қувваҳои мусаллаҳи кишвар ҳамчунин волидон низ иштирок намуда барои адои хизмати софдилона ба фарзандони хеш дуои нек доданд. Писарамро мана имрӯз ба хизмати ватан қатори ҳамин ёру ҷӯраш ин қарзи ҳар як шаҳрванд аст. мо бо дасти худ оварда гусел истодем фарзандои худа ба хизмати ватан. ҳар як шаҳрванд бояд қарзи худро адо кунад пеши ҳамин модар ватан. ба фарзандои мо нарон ки рафта ба модар ватан хизмат мекунад. мана ҳамино раванд хизмат кунад, хизмата адо када биёяд пеши падар модар. дар ин рӯз мушоҳидаҳо нишон дод ки масъулин аз рӯи тартиби комиссияи вобаста ба муайян намудани вазъи солимии аскарони оянда ҳамаи ҷавонони ихтиёран барои хизмати ватан ҳозир гардидаро аз муоинаи тиббӣ гузарониданд. натиҷаи беҳтар шудани шароит дар қисмҳои низомии кишвар аст ки сол то сол шумораи ихтиёриён барои шомил шудан ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурӣ рӯ ба афзоиш nihoda ҳатто дар рӯзи аввали даъвати навазкарон нақшаи барзима дошта ба иҷро расонида шуд. من خوشبختانه هستم که فرزند من به عسکری می رود. حالا که صلح و ثبات از دموکراسی هست بیایید مادران به خدمت روان کنیم، خدمت پدر مادر و وطن را ادا کنند. من پسر خودم را خوشیانه روان کرده ایستادم که ساق رفته آمان بیاید، باید خدمت وطن را ادا کنند. این قرض هر یک مردمی فرزند ما است، مرد است. дар хотима бо дуои неки пирони рӯзгордида маросими нонгазон доир карда шуда ҳамзамон фарҳангчиёни ноҳия баҳри болидарӯҳии родмардони ватан ки имрӯз ҳамчун сипари боэътимоди ватани хеш баҳри ҳифзи якпорчагии он камари ҳиммат бастанд барномаи консертии худро манзури ҷамъомадагон намуданд. дар донишгоҳи миллии тоҷикистон бо ибтикори факултати молиявию иқтисодӣ конференсияи ҷумҳуриявии илмию назариявӣ дар мавзӯи масъалаҳои такмили механизми молиявию қарзии рушди иқтисодиёти миллӣ баргузор гардид. гузориши ҳамкоронамон аз ҷараёни ин ҳамоиш омода шудааст. масъалаҳои такмили механизми молиявию қарзии рушди иқтисодиёти миллӣ яке аз мавзӯъҳои меҳварие буд ки бо иштироки мутахассисони соҳа дар донишгоҳи миллии тоҷикистон зимни конфронси илми амалӣ мавриди таҳлилу баррасӣ қарор гирифт. ضمن این تدبیر مسئولین تاکید داشتند که مقصد برگزاری کنفرانس محاکمه مسائل شفافیت در ساحه استفاده مالیه دولتی و نقش تحلیلگران در ساحه مذکور می باشد. از این رو برگزاری چنین همایش‌ها با اشتراک متخصصان و تجربه‌داران ساحه می تواند در مسائل اقتصادی که امروز بهر حل آن مسائل و معماهایی که در سمت مالیه و اقتصاد گرد آمدند تکانی جدی بخشد تا که اقتصادیات مملکت رشد و پیشرفته‌تر گردد. هدف از برگزاری کنفرانس مذکور همکاری‌ها در سمت اقتصادیات و اقتصادیات ملی در جمهوری تاجیکستان بررسی گردیدند. امروز دانشگاه ملی تاجیکستان در ظرف 30 سال استقلالیت دولتی برای تیار نمودن کادرهای بلند اختصاص در ساحه‌های گوناگون اقتصادیات ملی و مکانیزم‌های بررسی ضروری اقتصادیات ملی و این چنین برای بلند برداشتن سطح نیکواحوالی مردم و سوادناکی مالیوی اهالی سهمی نظررس را دارد. تذکر داده شد که امروز 65% اهالی کشور از خدمت‌رسانی‌های بانکی و مالیوی استفاده می‌برند و با گفته هولدان‌های ساحه این نشانداد خیلی خوب است. اما ثمراناکی استفاده برای امکانیت‌های خدمت‌رسانی‌های بانکی و مالیوی هنوز هم به آن حدی که باید باشد راه‌اندازی نیست و فعلا دانش‌های مالیوی نیاز به آموزش و تشویق دارند. برگزار نمودن این کنفرانسیا و بررسی نمودن مسائل جای داشته اقتصادی مالیوی چی در سطح بین‌المللی و چی در سطح جمهوری این عین مدعا و سری وقتی می باشد. در مسئله مکانیزم مالیوی قرضی یکی از مکانیزم حساسی که برای رشد اقتصادی تکان دهنده به حساب می رود این مکانیزم قرضی می باشد. جمهوری تاجیکستان همچون جامعه جهانی بعدی به دست آوردن صاحب استقلالی
муносибати худро бо тамоми мамлакатҳои пешрафтаи иқтисодӣ, бо тамоми созмонҳо ва ташкилотҳои бонуфузи ҷаҳонӣ минтақавӣ аз қабили бонки умумии ҷаҳонӣ, бонки исломии рушд, бонки осиёгии рушд ва тамоми фондҳо ба мисли фондҳои қувайт дигар намуди фондҳо баҳри татбиқи лоиҳаҳои инвеститсионӣ ва ҳамкориҳои хеле муфида ба роҳ монда истодааст. ба таъкид иштирокчиён натиҷаҳои ин гуна ҳамоишҳо барои равнақ додани механизмҳои ба танзимдарории иқтисодиёти Тоҷикистон кӯмаки амалӣ хоҳад кард. ҳамчунин дар тадбири мазкур гуфта шуд ки бо мақсади бартараф кардани камбудию норастогиҳои ин соҳа зарур аст ки устодону номзадҳои илмӣ барои тайёр намудани кадрҳои ҷавон талош намуда дар ин самт масъулияти баланд эҳсос намоянд. با تشکیل یک همایش سطح جمهوریوی از جانب کمیته کار با زنان و عائله نزد حکومت جمهوری تاجیکستان در شهر دوشنبه معرفی استراتژی ملی فعالگردانی نقش زنان در جمهوری تاجیکستان برای سالهای 2021-2030 برگزار شد. ناطقان دایر به مهمیت استراتژی مذکور ابراز سخن کردند نقش آن را در فراهم آوردن امکانات فعالیت و تحصیل برای زنان و بانوان نیک معنی داد نمودند. گزارش همکارانمان در این خصوص تهیه گردیده است. бо мақсади татбиқ ва муаррифии барномаи нави стратегияи миллии фаъолгардонии нақши занон дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2021-2030 дар шаҳри Душанбе ҳамоиши ҷумҳуриявӣ баргузор шуд. дар муаррифии лоиҳаи барномаи мазкур намояндагони вазорату идораҳо, ташкилоту муассисаҳои давлатӣ аз манотиқи кишвар иштирок намуданд. аз ҷумла таъкид карда шуд ки стратегияи мазкур идомаи мантиқии стратегияи миллии фаъолгардонии нақши занон дар ҷомеа барои солҳои 2011-2020 аст ки аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қабул ва барои 10 соли баъди гардидааст. қабули барномаи мазкур ҷиҳати фаъолияти занону бонуон дар тамоми риштаҳои ҳаётан муҳими ҷомеа нақши созгор дошта, имкониятҳоро барои кору таҳсил низ беҳтар менамояд. ҳанӯз соли 2011 аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон як барномаи хеле мукаммал гардида стратегияи фаъолгардонии нақши занон дар ҷумҳурии Тоҷикистон ба тавсиб расида буд ки тамоми самтҳо ва сиёсати ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистонро барои баланд бардоштани нақши занон дар ҷомеа фарогир буд. яъне занон, самти занон ва сиёсат, самти занон ва тандурустӣ, самти занон ва маориф, самти занон ва иқтисодиёт ва дастрасии занони деҳот ба замин, ин мавзӯъҳоро дар бар мегирифт, яъне ин самтҳоро дар бар мегирифт ва аз он хурсанд ва сарфароз ҳастем ки ҳамавақт пуштбони занону бонувони мо ки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мебошанд, боз дар яке аз вохӯриҳояшон бо фаъолони кишвар дастуру супориш доданд ки ҳамин стратегия ки муҳлати он, яъне то аз соли 2011 то соли 2020 буд ва муҳлати он ба охир расида истода буд ва тибқи дастури супоришҳои бевоситаи пешвои муаззами миллат ин стратегияи фаъолгардонии нақши занон дар ҷумҳурии Тоҷикистон аз сари нав боз давом дода таҳия гардид, яъне ба тавсиб расонда шуд ки он аз 11 боб ва 77 банд иборат мебошад. зимни муаррифии стратегияи нав роҳбарияти кумитаи кор бо занон ва оилаи назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз натиҷаи барномаи таъризӣ гардидаи қаблӣ ибрози сухан карда татбиқ ва амалишавии онро дар самти кор бо занон ва оила назаррас арзёбӣ намуданд. аз ҷумла гуфта шуд ки бо қабули барномаи мазкур имкониятҳо барои кору фаъолияти давлатӣ ва таҳсили бонуон фарохтар гардида, дастовардҳо низ дар ин самт чашмрасанд. бо қабули стратегияи нав ҳозирин нақшаи чорабиниҳо таъризӣ намуда ҷиҳати татбиқи босамари он даст ба коранд. иттилоъ дод раиси кумитаи кор бо занон ва оилаи назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Ҳилолбек Қурбонзода. ҳамоиш бо таклифу пешниҳод ва муҳокимарониҳо ҷамъбаст гардид. ҳамасола дар мамлакат 10 октябр ҳамчун рӯзи фалак ҷашн гирифта мешавад. ба ин муносибат дар китобхонаи миллии Тоҷикистон таҳти унвони фалак дури бебаҳои фарҳанги мардуми тоҷик чорабинии фарҳанги фароғатӣ баргузор гардид. тафсилоти бештар дар матлаби навбатии барнома. фалак ҳамчун ҷузъи фарҳанги миллӣ муаррифгари суннатҳои волои миллати кӯҳанбунёди тоҷик буда дар замони истиқлолият тавонист шӯҳрати хосаеро ба даст орад. қобил ба зикр аст ки бо амри президенти кишвар дар бораи таҷрии идҳои фарҳангӣ баҳри ҳифзу рушду васфи мусиқии волои классикии шашмақом ва мусиқии касбии суннатии фалак ҳамасола шаклҳои гуногуни ҷашнвораҳои фарҳангӣ доир гардида, дар ин ҷода пажӯҳиши онҳоро низ яке аз масъалаҳои муҳимтарини илми санъатшиносии муосир маҳсуб донист ва ҳамин аст ки ҳамасола дар кишвар 10 октябр аз рӯзи фалак ҷашн гирифта мешавад.
кормандони китобхонаи миллии тоҷикистон низ дар доираи таҷлил аз ин сана бо баргузории як чорабинии фарҳанги фароғатӣ аз рӯзи фалак ҷашн гирифтанд. дар даврони соҳибистиқлолии кишвар бо ташаббуси фарҳангпарваронаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ҳамасола 10 октябр дар саросари ҷумҳурӣ рӯзи фалак бо як шукӯҳу шаҳомати хоса таҷлил мегардад ва хушбахтона дар ин даврони соҳибистиқлол ҷалби мутахассисони ҷавон ва ҷалби он нафароне ки дӯст медоштанд ин санъати волои миллати тоҷикро сол аз сол рушд мекунад ки албатта ин боиси ифтихори ҳар яки мову шумост ва имрӯзҳо нафароне ки вобаста ба мусиқии фалак яъне оҳангу силсилаҳо эҷод мекунанд, коркард мекунанд, пешкаши тамошобинон мегардонанд, албатта аз ҷониби аҳли тамошобинон хуб пазироӣ мешавад ки ин албатта як муваффақият ҳаст дар ин рушди мусиқии касбии миллати тоҷик. иброз гардид ки жанри мусиқии фалак ҷузъи қавии фарҳанги тоҷикон буда, чун жанри мусиқии суннатӣ бо шарофати соҳибистиқлолии кишвар имрӯз хусусиятҳои тоза касб намудааст. таърихи фалак хеле кӯҳан буда пайдоиши ин суруди мардумиро ба асрҳои 9-10 мансуб медонанд. фалак аз зумраи ганҷинаҳои бебаҳое мебошад ки аз қаъри асрҳо то замони мо ҳамчун мусиқии классикии ниёгонамон ба мерос монда, рушди он дар ин давраи таърихӣ эҳтиром ба гузаштаи пурифтихори миллӣ аст. қисмати фарҳангии чорабиниро бо хондани сурудҳои фалакӣ дар иҷрои фалаксароёни кишвар ҳусну таровати дигар бахшид. бинандагони азиз, ин буд нашри навбатӣ барномаи иттилоотии навид ки мустақиман манзуратон гардондем. бароятон тансиҳатию хушбахтӣ ва саодати рӯзгорро орзумандем. хайр.